Assalomu alaykum dostoni aziz va tamoshabini somonae rakhte J. Dostoni aziz dar imzo navor bushad 12 ta khona, zamin va kvartirahoi nav qabul kardem ki peshkash to mekinem khonahoi arzon va kvartirahoi furushi arzon az shahr Dushanbe va az shahr Nohyavoi Tojikiston. Дустон видеонавора то охираш тамошо кинем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар коментари нависем ки ба шумо чи хел хона аз замин квартираҳо дар корай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумам хонаи фурӯши квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумоташ дар номураи имо ба сайтмо рой кунем. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафте. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Турз дар деҳаи Бахтиёр Қарабоев гуфтагӣ аст соҳибшон. 12 сотиқ замин аст, ки ду дар хонаи времига кадаги аст, ки якта калидори дароз ошхона вайнашам ҳастад. Гирди хона фундаментош рехтаги аст, бародар хона хай коробка аст. Дар инҷа мегад обсуда ва мактаби нав кадаги астанд, магазин мегад хело наздик аст. Яъне ки мактаби нав ва магазин наздик. Бо нархи арзон мефурӯшем мегад 85000 сомонӣ боз муомила дорад. Рақамҳои Тоҷикистоншон аст ва рақамҳои Россияшон, дар рақамҳошон ватсап имо пайваст доранд. Ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% 12 сотиқ замин деҳаи Бахтиёр Қарабоев. ва кадом шумо ки маъқул бошад марҳамат тамос гирем, боз арзон мекунад 85000 сомонӣ. Шумо агар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, мағоза ягон техника дошта бошед, марҳамат сурат ва маълумот ҷарӣ кунед. Мо инам хе реклама эълонда мемонем. Дуюм эълони имрӯза аст дӯстон, синтезатори фурӯшӣ аст, ки корпа 50 аст, яъне ки ямахаи корпа 50. Соли барошаш 2004 соле, ки нава мегад, яъне ки ай Россия овардагӣ мегад, бисёри баъд истода бурдагӣ нест сайста, яъне беҳтарин аст, ки корпа 50. Адрес ноҳияи Хӯросон, нархаш 4000 сомонӣ, боз савдо ҳам дорад. ба кадом дӯстоне ки ҳамхали мисол ямаха барои мусиқӣ, барои хона ё барои завқаш, ё агон барои агар то хона дар туям мешавад, ба кадоми маъқул аст, марҳамат номерои ватсап имошон аст, боз аз 4000 сомонӣ савдо мешавад. Синтезатор корпа 50, яъне ки ямаха сайстани беҳтарин расист, ки аз Москва орда шудааст. Сарош намегад сум дар кора, ба ҳамин хотир фурӯш дамудиан, боз савдо ҳам дорад. марҳамат бештар маълумотша аз рақамҳои поёнда занг зада гиред худатон. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Карим Исмоил гуфтагӣ аст, қарсанг амихер маълумот аст. 5 сотиқ замин аст, ки боз гирди замин полни худ маҳкам аст, яъне ки чанд намуд мегад, мисол қум, санг барои далши кор кардан, барои стройка амихер чизо материал дора мегад. соҳибшон дарахтони мевадиҳана дуруни хонада об свед аст, ҷада гирдашда полни худ одамҳо зиндагӣ доранд. гирди хона маҳкам, камтарак сохтмон дорад. гиҷоиш ки ба шумо фаҳмо набошад, бо худро тамос гирифта мегирем. бо нархи 140000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз савдо ва муомилаи ҳуҷҷатош 100% гирди хона полни худ маҳкам, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Карими Исмоил. марҳама дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт, дар диагностика гуфтагӣ аст, рӯпарои Балинстаи Истиқлолда қарор дорад. пеши яъне ки ёвар амихел маълумот аст, наздики бозори Султони Кабир, ки ҷойиш нафаҳмед аз соҳибашон бо маълумотша мегирем. духонага квартира аст бародарон, дар шашум ошина қарор дорад, 46 квадрати метра, ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, термиз, кондисионер, отоплени, кухни гарнитур, ҳамаи шароитош муҳайё аст, ки ҷои беҳтарин ҳамаш қоидавӣ мегад соҳибшон. дар пеши квартира садик, мамхел, мактаб, поликлиника, беморхона, Истиқлол ҳамихел чизо ҳастае. хоб, бо нархи 339000 сомонӣ мегад соҳибшон фурӯхта мешавад, боз савдо ҳам дорад, ки ремонти замонавӣ духонага шашум ошинамаш қоидавӣ. ин нарх аст, соҳибшон хушомонагӣ аст, кадом агар маъқул бошад, марҳамат тамос гиред. бештар маълумотша аз рақамҳои поёнда занг зада гиред. марҳама. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Қала гуфтагӣ аст, деҳаи Оқилӣ. Оқилӣ ҳам хе маълумот аст бародарон,
агар як учрамони правилно фаҳмода бошем, метавонем ки бо маълумоти бештарша аз соҳибашон гирем. Замин 7 сотиқ аз замин аст ки замини холи аст ки қум санг амиқ дорад, гирди замин полни худ маҳкам, намедор времигам фундамент рехтагӣ дорад. Бо хатон аниқ када мегирем. Бо нархи 110000 сомонӣ фурӯхта мешавад. باز میگن معامله هم دارد. با کدام بردونه که از شهر وحدت از شهر حصه را میخیر زمین که لازم است مرامات بیشتر مرامات دهه اقلی گفتگی است سویفون جماعت قلا دهه اقلی مرامات زنگ زنگ بیشتر مرامات چگیرن از شما خوش بامنه که لایک به پولتو نمونه و این کنیت باشه نواری مورو سیلکشا در واتساپ ایموتو پدلیسک رحمت برای نسکریتو. Квартира фурши навбатия сабрадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, инам дар пойтахт дар райони Сино гуфтагаса Гипразем ва яъне Гарадок. Духонага квартира сабрадорон дар 10-ум ошина қарор дорад, яъне ки лифт қоидави ҳастай. 10-ум ошина 67 квадрати метра ки духонага квартира дар нур калон астай, бо падвалам дора меган намедон чӣ хела, яъне ки на падвалаш ҷои ранги балконбори калон дорад. Опсия пазияни астай ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, кухни, термис амаш қоидави. Даруни хонаҳо мега калон ибода мега 5 ба 3, инам хали 4 ба 3, инам хали дарнушо калон калон мегад, яъне квартира 67 квадрати метр. Ремонтш хоремонти хуб аст, срочно сум дар кора мегад, бо нархи 350000 сомонӣ мефурӯшем. Боз савдо ва муомилада вариантҳои алишам ҳастай. Ягон мошинои Honda ё ки мисол Lexus бошад мега болоиш пулантия мешавад мега соҳибшон. Дӯстон кадом тӯна хали мошинои Honda Servia ё ки ягон Lexus бошад мега алиш мекунем. Марама дига маълумота гирем. Хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар деҳаи Дарёбод гуфтагӣ аст соҳибшон ки поёни Дарёбод кадоме ки аз ҳамин территория га донад надонад дига маълумот чам мегирем. Бародарон инҷа дар инҷа опшим 6 сотиқ заминаем, 3 дар яъне ки 3 сотиқша аделни, 3 сотиқша аделни яъне ки кадоме ки агар мега 3 сотиқша мегирам мега замини холиш 90000 сомон, кадоме ки қати хонаш мегирам мега яъне ки опши 175000 сомонӣ. Без замини холиш мега 3 сотиқша 90000 сомонӣ, қати хонаш 175000 сомонӣ ки бо 3 дар дига хона қати калидор баня кохуни ҳамаш аст ки хона бо ғишти пухта кати омода шуда ҳаст. Ба кадом то ки маъқул аст ки ҷоша ки нафт ҳам бошад, марама дига маълумота аз соҳиба шо мегирем, кухни баъни ҳамаш дар дурни хона ҳастай. 90000 сомон 3 сотиқ замини холиш кати қати хонаш бошад, обши заминш кати 175000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз савдо дорад. Марама дига маълумоташо аз соҳиба шо гирен, вариантҳои алишира мегад, мебинем метавонем ки пешниҳод кунем. Квартира фурӯши навбатӣ аст бародарон, инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт, яъне дар жил массив гуфтагӣ аст пеши поликлиника. Духонага квартира аст дар 1-ум ошина қарор дорад, 36 квадрати метр ки обсувед дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, ремонти замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. Кондисионер, термис, стенка, люстр, нови атоплени мегад, ҳамихе чизо ҳамаш яъне ки пайваст кардагай пластико дар тезаи пластики, пол амаш ламинат дорад, яъне ки атоплени садик, мактаб, бозорча ам хел чизо наздик мега соҳиб шуд. Бо нархи 275000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз савдо ҳам дорад. Ба кадом бардорин ки аз шаҳри Душанбе жил массив ам хел квартира ки лозим аст, духонага 1-ум ошина марамат метавонед ки бештар маълумот чагин срочно кадоме ки мегад мехарад арзонтар метием. Шумо магар ам хали квартира, замин, хона, мошин дошта бошед барои фурӯхтан, маълумот, сурат ва маълумотҳои пурраша дар номери имо васап рӯй кунед. Мо реклама да, яъне ки фурӯш да албатта мегузорем. Хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Шарора ҳамега соҳибшон шаҳри Ҳисор дар ноҳияи маҳаллаи Шарора дӯстони азиз ҳамин хел маълумот. Опшим 3 сотиқ замин аст ки ду дар хона андохтага бо ғишти пухта кати якта калидор баня кухни дорад. Гирди хона хат чӣ хел десен, яъне ки нимуш маҳкам, нимуш васа бо фундаментҳои ҳам хели баракшам, яъне ки дарозиш рехтагӣ ҳастай. Хона коробка мега 3 сотиқ замин ду дар хона қати калидор баняш. Нархаш арзона мега 80000 сомонӣ ки вариантҳои алишам аст. Ягон сечка бошад, Mercedes-ои Benz C-класс мега сечка бошад, алишам мекунем. 80000 сомонӣ савдо ҳам дорад, кадоми сумка мехарад.
دوستانی که از همین تریتوری هم خیلی شهر بودم خیلی خونه سراغ کردن اینه با شما واریان با کدام میتونه که معقول باشه میتونه که تماس گرفته بیشتر معلومات چه از صحبشون گرین مرحبا کوارتیره فروشی نوباتی است برادران قرار دارد در شهر دوشنبه اینه یعنی که در کالخوزی روسیه گفتگی است در رایونی شوخ منصور برادران اوریون تیر از کالخوزی روسیه میگه یک 800 متر میگه کمتر درونتر است یعنی که اوسترک خب دو خانگه کوارتیر است برادران در سیم اوشونه قرار دارد 63 کوادراتی متری که ریمونتی زمانوی که دیگه است اوبسوه دارد اوشخانه حجاتخانه همون стиральні машина, духовка, плітка, газ, холодильник, телевізор, терміс, кухонний гарнітур, шкаф. А ми хіл хасте бардон, азіл кі хона мегад хамай шарайтої замунави дурад. Бо нархи 342 000 сумані фрухта ми шават, саудо мумілям дурад дар назді квартира. Духонага квартира сейм ушіна 6 квадратний метр. Райони Шоумансур, яне кі калхузі Расія мегад цойвшон. Кажуша, ки нафамида бушим барадро, марама тамус керим, ба шумо бештар малумотои пураша фамуда метян. Аз шумо хош момуна ки лайк бе пуламуни ва имкона дуста бушин, ами навори муро сиркаша дар васа бимутон фадиса кене рахмат барои дастгирито. Хонаи фурӯши замини аст барадро, қарор дорад дар шаҳри Панҷакен, дар деҳаи Хамир Тепа гуфтаги аст соҳибшон. Шаҳри Панҷакен, деҳаи Хамир Тепа. شش شتیق زمین دارد که چهار در خونه کردگی است یک تا کلیدور کخونی بانیه درون شده خونه یعنی که کروکه است برادران در اینجا ادامه پولنی خود زیده گیرد شم یعنی که یک گیرد تا 90% محکم هست برادران اوش خونه شم یعنی که حجات خونه شم در پونش کدگی هست سراشنا می فروشه میگه با نرخ 210 هزار سومانی اوب سویت هم دارد خونه بازه اوش دوست خریب یعنی که خیلی اندوه چی خیلی کدگی هست ба кадоми то ки ҷоиш ки фаҳму ки набошад маромад метавонед ки бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гиред нархаш 210 ҳазор сомонӣ маромад занг занед бештар маълумотша гиред квартираи фурӯши навбатӣ аст барадорон қарор дорад дар ноҳияи рудаке яъне ки дар ленск район гуфтаги аст дар ҳамин территорияи шаҳр дуруни район шуда яъне ки пура маълумотша нагуфтем фақат ам домуш суръаташ аст хато мебинед ва мешиносед دو خانگه کوارتیر است برادران در دویم اوشونه قرار دارد 47 کوادراتی متری که اوبسوه دارد اوشخانه حجاتخانه همون ترمیس ریموت زمانوی کلیدوروشکتی داروز 47 کوادراتی متری دو خانگه دویم اوشونه در پایین دوم یعنی که سوپرمارکت مغازه همه چیزی لازمیش در همین درونی دوم هست یعنی که یکم اوشونه شده با نرخ 285 در سومانی فروخته می شود بوزه میگد معامله دارم میگد در نزد کوارتیرا بعدرونی که بودن که از تراتورای لنس کرده اونه که روده که همیخیر کوارتیرا سرکت تایور بوشد نرخ میونه اینه با شما وریاد این همی دوم هسته پایانش در مغازه همش دارد برامت با دیگه معلومات های پراش از سوی بشون گره فقط از شما خوش که ادامانی خریدار این بود دو بوزه خونه فروشی ما پیشکش دو کدیم تو ویدیو بودن خدا نگه بانتو.